нафароне ки харобанд, вес надоранд, бародарон мехоҳед ки весит камтар зиёдтар шавад, аз 8 кило то 12 килора вес метавад. Самиован WhatsApp да муроҷиат кӣ ду намуд дору дорем. Яташ вес мета, яташ мускула пресс мета, яъни ранги спортсментон мешавӣ. WhatsApp да муроҷиат кӣ тарзи истифода бурданша нишонтон метавам. Тамоми шаҳрҳои Россия доставкаш бесплатния, яъне ки тамоми шаҳрҳои Россия ба тариқи почта равонтон мекунем. Инчунин да дуруи чиза метрои Москва да боша, любой метро меоӣ мегирӣ дорута. пеш аз омадан WhatsApp мода муроҷиат ки номи метро, номи телефонат ва соати чанд метавонӣ гирифта. Омада мегирӣ. Тамоми шаҳрҳои Россия доставкаи мо бесплатния. Доруи фарбешавак, доруи харобшавак, дору барои зирени чашм, барои асаб, барои миён, барои почки, дору барои бефарзандӣ. яъне ки ҳама дар доруҳоша дорем, аки худованд худша шифодиҳанда ино сабаб мешаванд. Аз ширкати доруҳои гиёҳӣ ҳамаш без гиёҳ тавзига безарара. Барои простатит, барои мардо WhatsApp да муроҷиат ки